салому алайкум, рӯзи ҳамагӣ бахайр. Дар аксарай қарор дорем. Як магазин ҳастае ки эҳтиёҷ ба коргарди ҷавон дорад, бача бояд бошад, 18 сола то ба 25 солара. Дар ин магазин ки урусиро гап зада битонад. Барои касое ки мефорашон инҷа биёянд кор кунанд, инами аксарайда омада, инами мағоза қатъи суҳбат мекунанд, ба кор қабулшон мекунанд. Дар раи трамвай метрода наздикай инами мантиқа. ва дар ҳамин мантиқа боз як ҷои дигар либосфурӯшӣ ҳастае ки эҳтиёҷ ба коргар доранд. инами магазине ки мебинед дар таи ниндом ва дар қарибии метро, дар наздикии метро ҳастад. иҷарам эҳтиёҷ ба коргар дорад. касое ки мехоҳанд ки биян инҷа кор кунанд дар магазини пӯшока метавонанд ки биян қатъиян мардак соҳиби ҳамин магазин гап занану ба кор қабулшон кунанд. дар ин эҷад эълонаш навиштагие ки мо ба коргар ниёз дорем. касои мехостагӣ метавонанд ки ҳамин аксарай метрода бифроянд, трамвайда ба инҷа биёянд гап зананд. ва якам дуртар ҳамин магазини пешакӣ як ҳотели дига ҳастае ки дар инҷа эҳтиёҷ ба коригар доранд. касое ки мехоҳанд дар отел кор бикунанд ба инҷа омада ҳамин отелда гап мезананд ва хушунак пешниҳод мекунанд. якам дуртар ӯ ҳамон ҳотели гузаштагӣ як ҷои дига ин попшифурӯшҳои ин мардак дар инҷа навиштагие ки эҳтиёҷ ба коригар дорем. хоҳишмандон метавонанд ки инҷа омада гап зананд, кор кунанд. бари ҳамуда бо яктаи дига дастниса ҳастае ки эҳтиёҷ ба тозакун доранд. хоҳишмандон метавонанд ки дар инҷа хушунак пешниҳод кунанд. боқӣ зиндаву саломат бошед.